озмуни омӯзгори беҳтарин, донишҷӯи беҳтарин, сарпарасти гурӯҳи таълимии беҳтарин, боғбони беҳтарин ва фароши беҳтарин ки дар муассисаи давлатии коллеҷи таълимии омӯзгории шаҳри Турсунзода ташкил ва гузаронида шуд, омӯзгорону донишҷӯён аз рӯи шартҳои муаррифии таҷрибаи фаъолияти омӯзгорӣ, кор бо компютер, гузарондани дарсҳои кушод, пешкаш намудани усули нави дарс, дарсҳои тарбиявӣ, мақолаҳо, иншои озод, навиштани шеър аз ҷониби донишҷӯён, доштани сатҳи баланди дониш, донистани 100 шеър, рубоӣ ва ғазал, донистани компютер ва сохтани слайд дар мавзӯи Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намуданд. ҳар як иштирокчии озмун бо нишон додани маҳорати худ кӯшиш мекарданд ки ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. муассисаи давлатии таълимии коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода ҷиҳати тайёр намудани мутахассисони касбӣ дар пешаи омӯзгорӣ пайваста талош меварзад. дар ин замина бояд қайд намуд ки айни ҳол дар муассиса зиёда аз 60 нафар омӯзгорон бо ихтисоси забон ва адабиёти рус, забон ва адабиёти тоҷик, забони хориҷӣ, математика, информатика ва бо ихтисосҳои дигар фаъолият намуда ба зиёда аз 1000 нафар донишҷӯён дарс мегӯянд. дар ин робита бо мақсади тақвияти маҳорату малакаи касбии омӯзгор раҳбари муассисаи таълимӣ тасмим гирифтааст ки озмуни омӯзгори беҳтарини сол 2020-ро дар муассиса доир намоянд. айни ҳол омӯзгорони забони хориҷӣ ва забон ва адабиёти рус бо ҳам дар байни ҳамдигар рақобат карда истодааст. мақсад тақвияти маҳорату малакаи омӯзгориро баланд бардошта, омӯзгорони беҳтаринро омода намуда ба озмунҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ пешниҳод кардан мебошад. мақсад аз ташкил намудани ин озмун барои дарёфт ва муайян намудани омӯзгорони боистеъдод, навовар, эҷодкор, рушди фаъолияти кормандони соҳа, тарғиб намудани таҷрибаи пешқадами омӯзгорӣ, қадрдонии меҳнати омӯзгор ва баланд бардоштани мақому манзилати ӯ дар ҷомеа мебошад. маъмурияти муассисаи давлатии коллеҷи таълимии омӯзгории шаҳри Турсунзода иттилоъ медиҳад ки ғолибони озмун ба даври ниҳоии ҷумҳуриявӣ рохат мегиранд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъотии Навид.